аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Хушиқбол. ҳикоя. аз истгоҳи булугои масири хати роҳи оҳани Николаевский қатори мусофирбар ба ҳаракат меояд. дар яке аз вагонҳои дараҷаи дуюм барои сигариҳо дар фазои нимторикӣ ба вагонхос 5 мусофир пинак рафтанд. онҳо чанд лаҳза пеш ғизо хӯрда буданд ва ҳоло ба пушти диванҳо такя зада мехобанд. оромие ҳукм фармост. дари вагон боз мешавад ва суробе баланду ходамонанд ба сар кӯлоҳи сурху дар тан палтои пуркарру фар ворид мешавад, ки хеле оперетҳо ё хабарнигоронеро аз осори Жюл Верн ба ёд меовард. суроб дар мобайни вагон меистад, лаҳзае хурхур димоғ мекашад, баъд чашмонаш нимпӯш бо таҳаммул ба диванҳо менигарад. на ин вай нест, меғуронгад. бало занад, чӣ ҳол астин? чӣ қадар дилгир? боз ҳамин не? яке аз мусофирон ба суроб менигараду нидои хушҳолонае дар медиҳад. иван алексеевич, дар ин ҷоҳо ин шумоед? иван алексеевичи ходашакл як қад мепарад. чун кавданҳо ба он мусофир менигаранд ва ӯро мешиносанду хушҳолона ангушти ҳайрат мегазанд. оҳо, Пётр Петрович, мегӯяду, аз куҷоҳо? ман намедонистам ки шумоам ба ин қатор меравед. ҳолатон хуб? сеҳату саломат? бад не, фақат падарҷон гапсари он ки вагонамро гум кардам. акнун мани аблаҳ ҳар чӣ мекобам, ёфта наметавонам. сазои ман шаллоқкорист. иван алексеевичи ходамонанд такон мехӯраду пих механдад. аз ин ҳодисаҳо кӣ пеш мебиёд? давом медиҳаду баъди занги дуюм берун рафтан коньяк нӯшидам албатта. баъд ба худам гуфтам ки то истгоҳи дигар хеле роҳ аст, бад нест ки як қадаҳи дигар ҳам бизанам. ман бо ин хаёлу нӯшонӯш ки садои занги сеюм мисли девонаҳо медаваму ба яке аз вагонҳо меҷаҳам. аҳмақтар аз ман боз кӣ аст? мисли сагони дайду, ё не? маълум ки хеле сархушед, мегӯяд Пётр Петрович. ку бифармоед, мушарраф кардед. на суроғи вагони худам меравам. худо ёратон. торик аст, метарсам ки дар ҷое наафтед. якдам бишинед, ба истгоҳ ки расидем вагонатонро пайдо мекунем. бишинед. иван алексеевич оҳ мекашаду хоҳам нахоҳам рӯбарӯи Пётр Петрович мешинад. зоҳиран бесаранҷом аст, гӯё дар рӯи сӯзан бошад. сафарҳо ба хайр, куҷо меравед? мепурсад Пётр Петрович. ман ба фазо. сарам ба ҳадди дулоб аст ки худам ҳам намедонам куҷо меравам. сарнавишт саргардонам кардааст. ман ҳам аз паяш равон. азизам, оё бори аҳмақҳои хушбахтро вохӯрдед? не? пас бингаред. дар пеши шумо аз хушбахттарини махлуқҳои фонӣ, бале, дар қиёфаи ман чизе ба назар намерасад? бале, маълум аст ки шумо як каме... бояд ин лаҳза симоям хеле аҳмақона бошад. ҳайф ки оина нест, то ин рӯи рафидаи худро тамошо кунам. ҳис мекунам падарҷон ки ба як аблаҳ табдил меёбам. қасам ба виҷдонам. тасаввур мекунед, ман ба сафари моҳи асал баромадам. ҳоло гӯед магар саги дайду нестам? шумо зан гирифтед? имрӯз, азизи дилам, имрӯз ақд бастему мустақим давидем ба қатор. шурӯъ мешавад табрикгӯиҳову пурсишҳои маъмулӣ. механдад Пётр Петрович. ин аст ки ин қадар шангу қашангед? бале, ҳатто барои фиреби назар атру гулоб ҳам задам. саропо парешонам. ташвише надорам. фикру хаёли ботил ҳам не. фақат ягона эҳсосот. чӣ мегӯед? шояд эҳсоси хушнудӣ? дар умрам худро ба ин ҳад хубу хуш ҳис накардам. иван алексеевич чашмонашро мепӯшад ва сар меҷунбонад. ваҳ, чӣ хушбахтам, мегӯяду. охир тасаввур кунед, ман ҳоло меравам ба вагони худ. он ҷо рӯи диванчаяк дар бари тирезаяк мавҷуде нишаста ки мешавад гуфт аз тори сар то нуги по бо сидқу сафо, сарвқомате бо бинияки, бо ангуштони ҷӯнаки ширин аст. фариштаи ман, ин қадар рахшак, шакараки ниҳоли ҷуни ман. аммо пойҳояш, худоё, пойҳояш ки на чун пойҳои моанд, балки ягона зарифу миниатурӣ, ҷодуӣ, истиёрӣ. дил мехоҳад ин поро бигиру бихӯр. шумоён ҳеҷ дарк намекунед инро. охир ҳама материалистед.
ҳоло ба шарҳу баррасӣ мепардозеду ину он муҷаррадҳои бебаргу боред. Дигар ҳеҷ чӣ, ҳамин ки зан гирифтед он гоҳ ба ёд хоҳед овард. аммо Иван Алексеевич, лутфан бифармоед ки ман ҳоло дар куҷо ҳастам? Бояд биравам ба вагони худам, бале? он ҷо маро интизоранд бесаброна. аз дидори ман лаззат мебаранд, ба истиқболам лабханде мешинаму ҳамин тавр бо ду ангуштам аз зери манаҳаш. Иван Алексеевич сар меҷунбонаду хушҳол аз ханда ғел мезанад. баъд ба рӯи шонаякаш сар мениҳию даст ба камараш мебарӣ. медонед атроф сокиту ором, говгуми шоирона. дилат мехоҳад дар ин лаҳзаҳо тамоми дуньёро оғӯш кунӣ. Пётр Петрович, иҷозат диҳед ки шуморо оғӯш кунам. хоҳиш мекунам. ёрони дерин дар миёни хандаи дӯстонаи мусофирон ҳамдигарро канор мегиранд ва навдомоди хушбахт давом медиҳад. аммо барои аблаҳии бузург, ё худ чунон ки дар романҳо зикр мешавад, барои фиреби назаре ба буфет меравию дусе паймона якро ба сар мекашӣ. ин дам дар сари қафаси сина чизе ба туғён меояд ки дар афсонаҳо ҳам нахондаӣ. ман як одами майдаяки ночизе ҳастам, вале ба назарам ҳеҷ ҳадду ҳисоб надорам. тамоми дуньёро дар оғӯш мегирам. шодии ин навдомоди масту хушбахт ба мусофирони дигар ки ба ӯ менигаристанд сироят мекунад. хоб ҳам аз дидагонашон мепарад. акнун ба ҷои як шунаванда пиромуни Иван Алексеевич 5 нафар ҳалқа мезананд. вале мисли рӯи сӯзан бошад, печутоб мехӯрад, ба шавқу шӯр меояд, даст афшонида беист пургӯӣ мекунад. қоҳ-қоҳ механдад ва ҳама қаҳқаҳа мезананд. аз ҳама муҳим ҷанобон, кам бояд фикр кард. хок бар сари ин ҳама таҳлилу таксир. дилам май мехоҳад. лутфан бинӯш, вале пуч бофи чӣ лозим? ки ин музир аст ё муфид? гум кун ин ҳама фалсафаву равоншинохтиро. кондуктор мегузарад аз канори вагон. оқои азиз, рӯ меорад ба ӯ навдомод. ҳамин ки аз вагони шумори 209 рад мешавед, он ҷо бо хонуме ки бар кулоҳи хокистарияш тасвири паррандаи сафеде сво мехӯред, гӯедаш ки ман ин ҷо ҳастам. фармонбурдорам. аммо ин қатор қатори 209 надорад. 219 дорем. хуб, 219 фарқе намекунад. ба ин хонум мегӯед ки шавҳарат сеҳату саломат аст. ва Иван Алексеевич ин дам бо дастон сарашро дошта нолиш мекунад. шавҳар? хонум? аз кай боз шавҳар? сазои ту шаллоқ задан. аммо шуди шавҳар. оҳ аблаҳ. аммо он зан дирӯз духтарак буд, магасаки ҳақирак. бовари кас намеояд. дар ин замона одами хушбахтеро вохӯрдан аз ҳодисаҳои нодири рӯзгор аст, мегӯяд яке аз мусофирон. мисли фили сафедро дида бошӣ. бале, аммо тақсири кист? мегӯяд Иван Алексеевич. пойҳои дарози хишро ба кафшҳои хеле нукбори кашёзонида. шумо агар хушбахт набошед, гуноҳи худатон аст. бале, дига чӣ хаёл кардед? инсон худаш офаридгори хушбахтиаш аст. агар хоҳед, шумо ҳам метавонед хушбахт шавед, аммо худатон инро намехоҳед. бо хираоӣ хушбахтиро пушти по мезанед. обо ин тавр ки нашудааст. куб бигӯ чӣ гуна? хеле саҳлу сода. табиат муқаррар кардааст ки одам дар давраи муайяне ошиқ шавад. ин давра ки фаро расид, биё бо тамоми вуҷуд ишқ варз. аммо шумо ки табиатро гӯш намекунед, ҳамоно интизори кадом як чиз ҳастед. баъдан дар ин қонун гуфта шудааст ки ҳар инсони солиму болиғ бояд издивоҷ кунад. бидуни издивоҷ хушбахтӣ нест. фурсати муносиб ки фаро расид, зан бигир. лозим нест вақтро зоеъ кардан. вале шумоён ки зангир нестед, ҳамчунон интизори чизеро. ғайр аз ин дар авроқ омада ки шароб қалби одамиро нишод мебахшад. агар шараҳ дорӣ ва дилат мехоҳад ки боз беҳу беҳтар бошӣ, он дам бирав буфету бинӯш. муҳим он ки ба ҷои ақлпардозӣ бо ибтикор пухту паз бояд кард. ибтикор бузургтарин кор. шумо мефармоед ки инсон холиқи хушбахтии худ аст. чӣ гуна холиқ ки марг бояд ин холиқиро ба як дандондардӣ ё гирифторӣ бо хушдомани шарир тамоми хушбахтиаш калапо мешавад. ҳама чиз бастагӣ ба ҳодисот дорад. ҳамин дам агар фалокате мисли тасодуфи истгоҳи Кукуевска ба сар ояд, аз сози шумо навои дигар бармехезад. гапи беҳуда, эътироз мекунад навдомод. ин фалокатҳо дар сол як бор рух медиҳанд. ман шахсан аз ягон ҳодиса тарсу ваҳме надорам, зеро далеле барои вуқӯи чунин рухдодҳо нест. инҳо ҳодисоти нодиранд. магар ғами инро ҳам мехӯред? ба гӯри бобош. дар ин бора ҳатто сухан гуфтан намехоҳам. хуб фикр мекунам ки ба истгоҳи баъдӣ наздик мешавем.
шумо озими куҷоед? Мепурсад Пётр Петрович. Ба Москав ё тарафҳои ҷануб? Салом алайкум. Ман ки ба шимол меравам. Чӣ тавр мумкин аст ки ба ҷануб? Москав ки шимол нест. Медонам, мо ки ҳоло ба тарафи Петербург меравем, мегӯяд Иван Алексеевич. лутфи шумо афзун. Москав равонем. яъне чӣ гуна ба Москав? тааҷҷуб мекунад навдомод. аҷиб, билетатон барои куҷост? ба Петербург? дар ин сурат табрик шуморо. шумо ба қатори дигар савор шудед. як лаҳза сукут барпо мешавад. навдомод бармехезад ва ба атрофиён аблаҳона назар меандозад. оре тавзеҳ медиҳад Пётр Петрович. иштибоҳан дар булугое ба қатори дигар нишастед. шумо зоҳиран баъди коньяк ночор саргаштаи қатори ҷиҳати акс шудед. ранг аз рухсори Иван Алексеевич мепарад. сарашро миёни ду даст мегирад ва дар вагон аҷулона қадам мезанад. оҳ, мани аҳмақ! оташин мешаваду. оҳ, мани бадҷинс! хок бар сари ман! акнун чӣ кор кунам? охир занам дар қатори дигар аст. интизор аст маро. азият мекашад. оҳ, мани матарсак! навдомод рӯи диван меуфтад ва хиҷолат мекашад. дақиқан ӯро болои сӯхта намакоб шуд. одами бадбахте ҳастам, нола мекунаду. ҳоло чӣ кор кунам? чӣ коре? хайр аст, хайр. мусофирҳо дилбардориаш мекунанд. ҳеҷ гап не. шумо ба завҷатон телеграф бифиристед. худатон ҳам сай кунеду сари роҳ ба қатори қосид нишинед. ба ин тартиб шумо вайро дарёб мекунед. қатори қосид? гирья мекунад навдомоди халлоқи хушбахтии хиш. пул аз куҷо барои қатори қосид? ҳама пулам дар дасти занам. мусофирҳо пичпичкунону хандон барои ин хушиқбол ҳарифона пул ҷамъ мекунанд. сомиёни азиз, шумо ҳикояи Антон Павлович Чеховро бо номи хушиқбол шунидед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.